Салом алейкум, бародар азиз. Шумо дед ба канали доктор Беруз, яъне Ибн Сино марофат кардед, подписаться кунед ва лайкро фаромӯш накунед. Бисёртар шумо савол медодед ки ака доктор пароксияро як бор ба ман нишон дидед, як бор нишон дидед. Бародарҷон, я пештар бирма пароксияро нишон дидед. Нигоҳ кунед. Пароксия раҷҷон чхела нигоҳ кунед. Дастош кабутан. Ин тараф сафеда, кабута нигоҳ кунед. Ҳар ду дастҳо хеле кабут аст. Нигоҳ кунед. Нигоҳ кунед, ранги намуд сафеда кабутан лавош. Ана шумо нигоҳ кунед, гардиши хун чӣ хеле намутаддики аст. Нигоҳ кунед чӣ хеле кори сониятиро нигоҳ кунед чӣ хеле аст. Ва бародарони азиз, дар канали Бобоҷон 88 ҳамин видео зборами додарак мебурад. Илтимос ёрдамаш кунед, дастгириш кунед. бениҳоят ҳамин додарак ба муҳтоҷи шумо эҳтиёҷ дорад. Ҳама документҳое ки ҳаст подтверждат кардага действительно дар больницаи Бакулева бояд операция кард. Бениҳоят ин хел операцияҳое ки масалан парок сердца мегӯянд, ин операцияҳо бениҳоят дорогостоящие. Илтимос бародарон, кадоме ки самояция мекунед, чизе мекунед, номери падараш ҳаста дар Бобоҷон, номери карташон ҳаста, илтимос дастгирӣ кунед. Ин видеоро фақат дар канали Бобоҷон 88 фақат шумо дастгирӣ кунед, барои ки ҳам мардак фитои оригиналаш дар ҳавае. Илтимос Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад. Ман дар ҳақиқат эро гуфтам метавонем додарак гапзанишам хуб фаъол нестай, шунавоишам хуб фаъол неста ва биноишам хуб фаъол неста. Ки чӣ ном дошти ту? Чӣ? Масъудҷон. Масъудҷон, Масъудҷон додараки ман. Ана баъд калонша чӣ мешавад ки гу гапзан? Не, чӣ ту гуфтӣ ки ман духтур мешавам, чӣ мешавам? Хеле гуфтӣ. Чӣ кора мешавӣ калон шавӣ, бачаҷон? Самолёт мекунӣ. О, ана беҳтарин. Ози Иншалло. Машалло, беҳтарин. Ҷурайма мешавӣ? Ҷураймаи? Гап нест. Мерои акаша мегирем, занг мезанем. Саломат бош додараки ман. Дидӣ аха ки ҳоли мардам ёрдам мекунад, иншоалло бод соз мешавад, забонтам гӯё хуб мешавад додарҷони ман. Боши додараки ман. Ту кӯшиш кӣ фаҳмидӣ, сахт бихонда, дата телефонбозӣ накарда. Телевизор тамошо ки ёд бигир, фаҳмидӣ? Хеле чизҳоро хуб ёд гир. Аги ман духтур шавам, хеле баъд документҳоро бин мардумро ёрдам кунед додарак. Гӯ Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад бачаҳои тоҷик. Гӯ гап. Гуфтан метавонӣ? Ҳак ябр гӯ. Ябр гӯ. Худо нигаҳбонтон ғариб. Худо нигаҳбонтон бошад гӯ бачаҳои азиз. Гӯ. Боши додараки ман, иншоалло хуб мешавад. Бачаам шуда. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад бародарони азиз. Дида ки додараки мо чӣ хел мисол бемор ки ҳастанд, фаъолияти гапзанашон хуб нестай. Илтимос дар Бобоҷон 88 битавонед дастгирӣ кунед. Ссылка дар поён мемонад. Худо нигаҳбонтон. Саломат бошед.